салом, меҳрангез султонзода ҳастам ва имрӯз ман навбатдор дар шаҳрам. бори дуюм аст ки медиа гурӯҳи Азия Плюс бахшида ба зодрӯзи худ дар боғу маконҳои таърихии пойтахт иқдоми ниҳолшинонӣ мегузаронад. ин дафъа иқдом дар хонамузеи устод Садиддин Айнӣ мегузарад. биёед рафти маъракаро бо ҳам мушоҳида мекунем. ровиён, рӯзноманигорон, муҳаррирон ва кормандони техникӣ барои иқдоми нек ҳама сарҷамъанд. ҳамагӣ мо тасмим гирифтем 28 бехни ҳоли санавбар шинонем. ин рақамҳо рамзиянд. медиа гурӯҳи мо маҳз 28 сола шуд. интихоби мавзеъ тасодуфӣ нест, зеро қаҳрамони тоҷикистон Садриддин Айнӣ на танҳо дар рушди илму фарҳанг ва адабиёти тоҷик нақши беназир гузоштааст, ҳамчунин умри худро дар талоши пойдории ҳақиқату адолат сипарӣ намудааст. имрӯз хонамузеи устод дар шаҳри Душанбе макони муҳими таърихӣ ба шумор меравад ва ободонии ин мавзеъу бузургдошти Айнӣ бешак амали хайр ва бештар аз ин арҷгузорӣ ба аҷдодону қаҳрамонҳо ва гузаштаи пурифтихори хеш аст. дар арафаи ҷашни зодрӯзи устод Айнӣ ки ба 146 солагӣ рост меояд, яке аз бузургтарин шахсиятҳои қаҳрамони тоҷикистон устод Айниро ҷашн мегирем ва пеш аз ҳама ман ба рӯзномаи Азия Плюс ба устод Умедҷон Бобохонов ва кормандони ӯ якҷаҳон ташаккур мегӯям, ки дар ин арафаи ҷашн дар хона музеи устод Айнӣ мо ба дарахтшинонӣ машғул шудем ва зиёда аз 30 дарахт дар ин ҳавлии хонамузей мо бо дастгирӣ ва кӯмаки бевоситаи рӯзномаи Азия Плюс ва кормандони ӯ имрӯз мо як ба як бигем ҷашни наврӯзӣ табдил додем. аҳли гурӯҳи Азия Плюс ҳамзамон аз хонамузеи устод дидан карданд. ба мо набераи эшон Эраҷ Айнӣ аз гузаштаи бобояш қиссаҳои ҷолиб нақл намуд. медиа гурӯҳи мо 28 сола шуд. 2 апрели соли 1996 аввалин варақаи таҳлили хабарии оҷонсии Азия Плюс нашр шуд, ки минбаъд таҳкурсии ҳафтаномаи мустақил ва медиа гурӯҳи бузургу ҳамкадами замон гардид. шинонидани ин миқдор ниҳол чун рамзи 28 соли фаъолияти софдилонаи оҷонсӣ дар роҳи таъмини ҷомеа бо иттилои саҳеҳ, дақиқ ва беғараз буд. ва ҳамчунин ин иқдом кори муҳим барои ҳифзи муҳити зист аст. дар ҷашни 26-солагии худ низ Азия Плюс дар боғи ҷавонон ниҳолҳо шинонида буд.